Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардистен, шуморам хуш омадед, дӯстони азизи ман. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳазор раҳмати калон барои ин қадар дастгириҳотон, барои ин қадар суханҳои хубе ки менависен, барои дуоҳои нектон. Якҷаҳон ташаккур. Ай ҳамаи шумо миннатдорум. Чӣ хеле ки хитон диден, як ҳафта ман навор напартофтум. Ба сабаби ки хонаи апамда тӯй буд, бачашона тӯй кардам. Ҳамҷода будем хай. Чӣ хеле бо кору бори зиндагӣ хай пухтупаз кардем. Бо хай ҳамҷа никоҳ рафтагӣ будем. Баҳри шумо ина духтаро бисёре бадхоҳиш кардем ки ай тӯй навор партоен. Ина барои шумо ман кам-кам хай навор кардагим духтарако. Иҷода боша мини рулетик тайёр кардагӣ будум. Суратша мондагӣ будум ютуб каналымда. Бисёре бадхоҳиш кардем ки наворша тезтар бурорен апаҷон. Духтаро иҷа да як шаб чанд намуд пухтупаз кардагиюм. Ба ҳамин хотир кам-камӣ навор кардагиюм. Хай да канали ман бисёре бад пирожнӣ, рулет, ҳама чӣ ҳастайда. Инамим тарзи тайёркунишам ранги ҳаваё. Маҳсулот барои тестаи ҳамин рулетмон бошад: 8 дона тухм дар корай, 8 қошуқ шакар, 4 қошуқ ор дар корай, 4 қошуқ какао дар кор, 1 пачка разрыхлитель дар корай, 1 пачка ванилин духтаро. Иҷода бошад тухма қатӣ шакар миксер кати лад задум. Ай болош бошад баъди ки пена кард, хушрӯ пена ки кард, ай болош какао, ор, разрыхлитель якҷоя кардуму баъд духтаро дар лист рехтем. Хушрӯ карда тунук мекунем. Дар духовка мемонем. Дар духовка 30 минут дар 150 градус духтаро мондагиюм. То пухтанаш бошад даҳани духовкаи накушоед. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. И апаҷони мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атоми беҳтарин кора, беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд. Дар ин ҷо айзванитон намеғалтен, балҳои шумо намесӯзад. Дар як сол як маротиба харид мекунед. Шахсоне ки кор кардан мехоҳанд ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. Қадоме ки регистратсия мешавад, харид мекунанд, духтаро падарка мондагӣ, яъне апаҷонмон марҳамат кунед, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Гулдухтарони Атомӣ, ина ман имрӯз борома гирифтам. Бори яъне ки химохим ин ба кадом касалиҳо даво мебахшад? Ба касалиҳое ки касали қан бошад, варикоз дошта бошад, пӯсти сафед, яъне барои миёма, гастрит меган, барои синае ки зардоб мекунад, сахт мешавад, оператсия мешавад. Анамҳо без оператсия ҳамин хӯранд шифо меёванд. Яъне миёмаш бошад, бисёри кас миёмаам дорам, оператсия кунед мегӯяд, лекин оператсия намешавад. беҳтарин чизе ки ин без оператсия ҳамин миёматона меғалтонад. Гурданда санг бошад меғалтонад. Барои ҳама касалиҳо ин дору. дӯстои азиз, мехоҳам имрӯз бо шумо дар бораи нигоҳубин кардани пӯсти гирди чашм камтар суҳбат кунам. Дар ширкати кариягии Атомӣ ҳаст маҷмуае ки аз 6 чиз иборат аст. Ва дар дохили ин маҷмуа ҳаст ампула селектив барои ожангҳои пӯсти рӯ, бартараф кардани ожангҳои пӯсти рӯ, нигоҳубин кардани пӯсти рӯ, ва маҷмуа дорад бо маҳлуле ки барои гирди чашм абсолют селектив. ҳозир мебинем ин маҳлул аз 35 сола боло, вақте ки ожангҳои чуқур пайдо мешавад гирди чашми шумо, манамхе ранги зарчатоб дора. Вақте пас аз тоза кардани дастуротон шумо метавонед ки гирди чашмтонда манамхе ҳамин маҳлула истифода баред, шабу саҳар истифода баред. Аз 35 сола боло гирди чашмҳои мо пешравия сар мекунанд. Анами маҷмуа мисол ҳамин маҳлул ёрдам метиҳад бартараф кардани мисол шикастаҳои рӯя, ожангҳое ки ҳоли пайдо шудагӣ нестанд, онҳоя бартараф мекунанд. Мисол ожангҳое ки аллакой ҳастанд ва ёям бартараф мекунанд. Эссенсия барои чай. Эссенсия дар таркибаш витамин Е ва аминокислотаҳо доранд. Аминокислотаҳо экстракти зелёни чай ҳар душон таркибашон аминокислотаҳо доранд, витамин Е доранд ва экстракти зелёни чай доранд. Мисол чои анами ампулая шумо манамхе дар рутун пас аз ҳамин маҳлула истифода будан ҳамин эссенсия манамхе рутонда маҳз мекунӣ. Камака рутонда маҳз мекунӣ. Шаб пеш аз хоб рафтантон, саҳар аз хоб хистантон, мисол агар шумо ҳамина мисол 2 моҳ истифода баред, результати аввалинша шумо дар 2 моҳ мебинед ки аллакой ожангҳои рӯи шумо бартараф шудаанд, хеле рӯи шумо равшану хушрӯ шуда, мисол камбудиҳои рутона бартараф мекунад. Дӯстои азиз, аз ҳамина истифода баред, мисол занҳои зебо, ожангҳои рутон бартараф мешавад. Иҷа бошад духтаро, то бисквитмон пухтан бошад, крем тайёр кардагиюм. Барои кремуш бошад сливки шантипак дар кораю, баъд творожни сир. Ҳамхе хушрӯ да коса мереземша. Аввал сливкиро лад мезанем миксер кати, ғафса ки шуд, ай болош бошад, баъд творожни сира андохта якҷоя кардагиюм. Ин инҷа нишон додагиюм духтаро, бинед. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳазор раҳмати калон. Ҳар як комментарии шуморо мехонам, бовар кунед ҳамхе хурсанд мешам ки ака вақте ки тӯй буд навори калон партофта, хай натонистем, корбор доштем, хай ба фақат шортс партофтагиюм. Якта шортс ки охирон партофтум 100,000-ру бо 40,000 я 50,000 дига просмотр гирифтаем. Бовар кунед ҳамхе гапои хушрӯ нависондагиен ба ҳамин шортсмон ки ҳазор раҳмат, ин қадар суханҳои хуб менависен, ин қадар дуо метиҳем. Хамо ёшо бо ҳамин дуоҳи калонсоло месабзем. ҳазор раҳмати калон. Як ҷаҳон ташаккур. Бовар кунед чанд қай ки миннатдоргӣ шумо дар каном кам ай дӯстони азизи ман. ҳамун наворе ки ман партофтум, ҳамун шортсе ки ман партофтум 500 та подписчик омадагия. Бовар кунед хурсанд шудум. ҳамхе комментариҳои беҳтарин, мақсад шава видеомда лайк монден.
бо ма дар як мотиватсия меша, ки барои шумо видеои нав пешкаш кунам. Дӯстони азизи ман, бисёри духтаракон навистен, ки апаҷон хеле чимо аз шумо ёд гирифтем, ҳамаи пухтупазҳои шуморо мекунем, ҳамаш нағз мебурояд. Ман ҳама влогомда гап мезанам, ки байни ману шумода вақти пухтупаз ягон секрет нестай. Чизе ки ҳастай, ман шумода мемонам духтаро. Ӯ маҳсулоте ки шумо мехарен, мепазен, мақсад нағз буроя, ма дар я раҳматгӯе. Чӣ дар кор мақсад дурӯғ гуфтан? Ҳамаи влогом барои шумо бовар кунед, ҳамаш 100% нишон додагиа. Ина иҷа бинен духтаро, чӣ хел бисквити хушрӯ омадагия, ҳам хел хушрӯ дам кардагия, ки ҳамин бисквит агар хушрӯ бироя вақти пухтанда, ҳамин нозукиш ҳаминае, ки вақти хушрӯ биромад, ҳамун пухтупази шумоям нағз мебурояд. Ҳамин бисквита чанд қай метавонед вақте ки хати шакар миксер мезанед, лат мезанед, ғаф сакак шавада, тинук нашава, ки ба бисквитон безеб мебурояд. Инам ҷа бисквити пухтаги мана. Ман гирифтум 4 қисмда тақсим кардум. Айбайнаш буридуму, баъд ин 4 та ки шуд, айбайнашон бурида 4 тада крем мекунем. Баъд баъди крем кардан бошад, дар байнашон 1 нимтаи банан, қариб 2 таи ангӯе мешада. Крем кардум, айболош бошад 2 таи банана мондуму. Баъд ин хушрӯ када тоб додагиюм. Иҷа хай рости гап соат 12 шаб буд, кӯдаком хор рафтагӣ буданд. Штатив ма як пара мондум, хай кам кам ам навор кардагиюм. Барои чӣ ки ай ҳамин рулет ман дар Иди Қурбон хонаи очаҷонамда будем пухтем, нишон додагиюм, тарзи карданаш нишон додагиюм. Насиб када боша, як рӯз ба ҳазур тайёр мекунам ҳамин рулета. Ай ҳамин нол тайёр мекунам, бо баҳри шумо навор мекунам духтаро. Кадометон ки нафаҳмидаген, бо баҳри шумо пешкаш мекунам, ёд гирен духтаро. Ҳамин чӣ влоге ки мемонам барои духтаракое, ки ба шавҳар баромаданиянд, ба ҳамун духтаро, ки мақсад оянда дар хонаи шавҳар гапшунав нашаванд. Ина баъди тоб додан бошад, айболош бо крем кардаму дар холодильник мондагиюм. Иҷа бошад шоколадка, ки глазур тайёр кардагиюм. 3 дона шоколади воздушни сиёҳа мегирем. Айболош бошад 1 пиёла ай ҳамун креми сливки шантипак рехтагиюму болои газда дар оби ҷӯшидагӣ мемонем. Вай худи шоколад об ки шуд, сливки кати якҷоя мекунему, инам хел дар болои рулетамон мерезем. Баъди дар болои рулет рехтан дар холодильник мемонем. Шах ки шуд, сахти хушрӯ мешавад ва шоколадаш бисёр боша, инам хел шах хушрӯ мешава. Ба мегирем 5 сантиметри мебирем. Инам хел 5 сантиметр ҳамаи рулетҳои ман буридагиюм. Ина духтаро ҷа рулети ман хел тайёр шуд. Бинед чӣ хел хушрӯ омадагия. Ҳам хел рулетҳои хушрӯ омадагия, воздушни мулоимак омадаги ба духтаро. Баъди буридани рулет бошад, булошда пистаи майда кардагиюм, дар булош писта рехтагиюм. Иҷа бошад никоҳ рафтестем. Домод хай ай бобошон дуо гирифтану хай ба никоҳ рафтем. Иҷа кам кам навор кардагиюм. Хай тамошо кунед дӯстони азизи ман.